салом ба ҳама. Ба скриншотҳо диққат кунед ва бинед ки чихел ба кошелёкҳои ман ин сайтҳо пул равон кардагиянд. Дар ҳамин бисёриҳо дар интернет чихел пулкор карданро кофтуков мекунанд, лекин бисёри сайтҳо фреб мекунанд ва одамон намедонанд ки на самом деле дар куҷо сайтҳое ки пулплатид мекунанд ҳастанд. Яъне имрӯз ман ба шумо секрети пулкор карданро мегӯям. Он сайтҳое ки худам проверка кардагиам, худам пулкор мекунам ва 5-6 сол мешавад ки ин сайтҳо ягон касро фиреб накардааст, ба шумо пешниҳод мекунам. Яке аз инҳо сайти партнёрская программа, яъне ин сайтро шумо реклама мекунед дар инстаграми худ ба дӯстон, ба дигар ҷоҳо. Вақте ки одамон медуранд ба ин сайт бозӣ мекунанд, ба шумо ҳар моҳ моҳона 5000, 10000 то 26000 рубли русӣ пул пардохт мекунанд. Бисёриҳо саводи кофӣ надоранд ё намедонанд чӣ хел ин корро кунанд, барои ҳамин наметавонанд. Ман подробно мефаҳмонам. Анамин дар видео дар описанияш ссилкаш ҳаст, медуред регистратсия мекунед. баъд аз регистратсия ҳамунҷа дар партнёрская программа рефсилкаи шумо ҳаст. Ӯ рефсилкаро копировать мекунед, ба худ мегиред, ба дӯстон равон мекунед, дар социални сетҳои худ реклама мекунед. Вақте ки одамон медоранд бозӣ мекунанд, дар отчёти партнёрская программа нишон медиҳад ки чанд қадар одамонро шумо ба ин сайт таклиф кардагиед. Чӣ қадар одамон бисёртар ба ҳамин сайт таклиф шаванд, ба шумо ҳамоқа зиёдтар пул пардохт мекунанд. Охири моҳ 1 числа ҳар моҳ ба картаи шумо пуле ки ба шумо ҷудо шудааст аз ҳисоби ҳамкорӣ, яъне партнёрская программа, ҳар моҳ пардохт мекунанд 100%. Ана ин скриншотҳоро ман ба шумо пешниҳод кардагиам. Метавонед шинос шавед, тамошо кунед. Сайт ягон хел фиреб намекунад. Ман солҳои тӯлонӣ бо ин сайт кор мекунам. ҳар моҳ то 26000 русӣ ман ҳамин сайт пул гирифтагӣ ҳастам. ин сайт бо киви кошелёк кор мекунанд ва кодҳои виза, мастеркард. чихел электронни кошелёк кушоданро агар надонед, метавонед ба Ватсапи мо савол диҳед. Мо ба шумо ёрдам мекунем ки чихел шоти интернет киви кошелёк кушоед. Ва ба ҳамаи саволҳои техникӣ дар ҳамин описанияи видео ватсап ҳаста, мо албатта ҷавоб мегӯем. Мақсад аз сохтани ин гуна видео он аст ки мардуми тоҷикро чихел дар интернет пул кор кардан огоҳ кунем. роҳи осон, роҳҳое ки бефиребгарӣ меҳнати шуморо ба кодҳои электронии шумо платид мекунанд. ин сайт албатта номаш Planet of Bets аст. дар ин ҷо шумо набояд ки бозӣ кунед, балки бозингаронро таклиф кунед ба ин сайт, то ки даромада бозӣ кунанд, ё ки просто сайтро дар ҳама ҷо реклама мекунед, нашод ҳамин ба баланси шумо дар ин сайт пул ҷамъ мешавад ва 1 число ба балансатон пуле ки аз рӯи меҳнати шумо, аз рӯе ки шумо чӣ қадар реклама кардед сайт, ҳамоқа пула платид мекунанд. ин буд способи беҳтарин. дигар способҳои пулкоркунӣ дар интернетро интизор шавед, дар навори навбатӣ мемонем ва мо ҳаракат мекунем ки он способҳое ки дар ҳақиқат бефиреб ба меҳнати шумо пул пардохт мекунанд, ба шумо тавсия кунем. худоҳофизӣ. лайкро фаромӯш накунед ва саволҳоятонро дар комментария нависед, албатта ҷавоб мегӯем.